биёед суҳбатҳои дӯстона кунем. Як бор ҳис кунед ки Ризо гирефт ба хонаи шумо ба меҳмонӣ омадааст ва дар рӯи як миз ҳамин тавр нишастему суҳбатҳои дӯстона кардем. бале, ман имрӯз мехоҳам дар бораи якчанд чизҳои хеле муҳим суҳбат кунам ва инро низ дар ҳамин навор якҷоя кунем. хоб, аввалин ин амнияти лаҳистон ва муҳоҷират. ин аввалин мавзӯъ ҳастае ки ман мехоҳам дар мавриди он суҳбат кунам. читоре ки шумо медонед, ман тӯли 5 сол мешавад ки дар ҷумҳурии лаҳистон зиндагӣ мекунам. ман ҳамчун донишҷӯ омадам соли 2019 ва 3.5 сол таҳсил кардам ва дипломи аврупоии лаҳистонӣ ҳам дорам. ва баъд аз хатми донишгоҳ, баъдан ҳамчун мутахасиси IT дар Volvo Group IT ҳамчун таҷрибаомӯз будам ва баъдан дар ширкати дигар ки ном дорад HCL Poland ва дар лоиҳаи Adidas ман кор кардам барои 2 сол ва ин Adidas яке аз бузургтарин брендҳои олмонӣ аст. дар он ҷо ҳамчун мутахассиси IT ва баъдан ин ширкатро тарк кардам баъд аз 2 сол. ва ҳоло бошад зиндагӣ дорам дар шаҳри Гданск. ва бале, амнияти Лаҳистон. Лаҳистон кишваре аст ки боре ҳам дар он ҳуҷумҳои террористӣ набуд. ва албатта ки дар дигар кишварҳои аврупоӣ ба мисли Олмон, Австрия, Фаронса қариб ки ҳар сол хабарҳо мешавад ки бале, дар куҷое чӣ мушкиле ҳаст ва муҳоҷирони ғайриқонунӣ қонунвайронкунӣ кардаанд. ва бале, ман танҳо мехостам ба шумо гӯям ки амният қурбониҳои худро дорад. яъне қурбонӣ ба мақсади он ки агар ки хоҳӣ ки кишварро аз муҳоҷирон амн нигоҳ дорӣ, бояд ки қонунҳоро душвор кунӣ. барои мисол, ба Лаҳистон омадан ғайриқонунӣ хеле душвор аст назар ба дигар кишварҳои Эҷоди Аврупо. ва бале, яъне дебейтҳои зиёде аст дар ҷоҳони онлайнӣ ки чаро ки лаҳистониҳо намехоҳанд қабул кунанд муҳоҷирони ғайриқонуниро ва онҳо низ сабабе доранд. чунки муҳоҷири ғайриқонунӣ вақте ки омад ва ина ҳуҷҷат дорад, шояд ки аз ягон ҷо гурехта бошад, аз ягон девонахона ё ки намедонам, шояд ки қонуншиканӣ карда бошад дар кишваре ки вай зиндагӣ мекунад ва онро қабул кардану дар ҷомеаи худ гузоштан хеле ҳам душвор аст. албатта ки ман намегӯям ки ҳар як муҳоҷири ғайриқонунӣ одами бад аст, вале аз рӯи статистикаҳо гирем агар бисёр аз одамоне ки мераванд ба дигар кишварҳо ғайриқонунӣ, онҳо ягон мушкиле ҳам доранд. ва барои ҳамин вақте ки онҳо Лаҳистон ба хулоса омад ки дигар надошта бошад муҳоҷирони ғайриқонуниро, аз ҳамин сабаб қонунҳоро ҷиддитар карданд ва барои ҳамин гирифтани корти истиқомати нав хеле ҳам душвор шудааст дар солҳои охир. ва албатта ки ин як аз сабабҳои асосӣ буда наметавонад. сабаби асосии дигар ин албатта ки ҳуҷуми Русия ба Украина аст. ва ана маҳз барои ҳамин ман Ризо гирефт аз соли 2022 моҳи декабр бале, аризаи худро фиристода будам барои иваз кардани статуси худам ҳамчун донишҷӯ ба корӣ. ва бале, вале то моҳи июни соли 2023 ман аллакай корти истиқомат доштам ки эътибор дошт. ва вақте ки ту корти истиқомат месупорӣ дар яке аз ҳамин воеводҳои ҳамин кишвар, ту ҳуқуқи Лаҳистонро тарк карданро надорӣ ва ҳуқуқи ба дигар кишварҳои Шенген ҳам рафтанро надорӣ. ин маъноро дорад ки ту танҳо бояд ки интизор шавӣ то ки бале, аз уржон ба ту ягон паёме ояд ки ҳей, мо ба ту корти истиқомати нав медиҳем ва ё ки не. вале мутаассифона вақте ки Русия ба Украин ҳуҷум кард ва асос ман дар соли 2019 бори аввал вақте ки супорида будам барои корти истиқомат, дар тӯли 3 моҳ аллакай ман гирифта будам корти истиқоматро. вале вақте ки ин вазъиятҳо ки оғоз шуд, аллакай онро аз 3 моҳ ба 15 моҳ бурданд. ва ҳоло бошад дӯстони ман мегӯянд ки қариб 18-20 моҳ бояд ки ту интизор шавӣ то ки корти истиқомат гирӣ. ин маъноро дорад ки ту дар тӯли 20 моҳ ҳуқуқи Лаҳистонро тарк кардан надорӣ, ки ин комилан бад аст. дар асл дар ҳақиқат ки бад аст. чунки барои мисол шахсан худи ман, сабабе ки ман дар тӯли 2 соли охир саёҳат накардам ва охирон сафари ман ин ба Белжик буд, ба Брюссел моҳи марти соли 2023 ва бале, аллакай ин дуюмин сол мешавад ки соли дуюм мешавад ки ман
бале ба ягон ҷо саёҳат накардам ва бале нақша доштам ки душанбе парвоз кунам дар моҳи июн ё ки ҳамин тобистон. мутаассифона нашуд рафтан. ҳама ин сабаб дошт ки ман интизори корти иstiqомати навам будам. ва бале хушбахтона имрӯз рӯзи 11 август соли 2024 аст, вале ман рӯзи 9 паёме гирифтам аз бидгош, аз иҷорахонае ки зиндагӣ мекардам як моҳ пеш. онҳо гуфтанд ки ба ту паёме омадааст ва ман рӯзи шанбе аз гданс то ба бидгош 2 соат роҳ аст ва ба он ҷо рафтам ва бале ҳамон децизия ё ин ки ҳамон қароре ки баровардаастро гирифтам ки хушбахтона бале ба ман корти иstiqомати нав доданд. Истед ман таблиғот дорам. чӣ тавре ки медонед ба ҷуз он ки ман дар лаҳистон ҳамчун мутахассиси IT кор мекунам, боз дар вақтҳои холигиам ба эҷод кардани наворҳо машғул мешавам ва албатта ки сомонаи www.itomuz.com ва дар ин сомона ман курсе дорам, ном дорад ITF Plus тоҷикӣ ва он роҳро барои навомӯзон мекушояд ва шумо метавонед ки ба сомонаи www.itomuz.com рафта курси ITF Plus тоҷикиро бо нархи хеле арзон харидорӣ кунед. IT-омӯз аз дигар сомонаҳо як фарқият дорад. мо кафолат медиҳем ки дар тӯли 7 рӯз маблағатро бармегардонем. ту 7 рӯз вақт дорӣ ки курсро як бор бубинӣ, агар омӯзгор ба ту писанд бошад, онро идома медиҳӣ, агар не маблағро мепурсӣ ва мо аз ту ягон савол намепурсем ва онро бармегардонем. ва ё ки агар ба ту писанд набошад ба сомонаи itomuz.com рафтан, пас ба саҳифаи ютубии IT-омӯз обуна шав, чунки дар он ҷо мо маводҳои ройгони босифати зиёде дорем ва аз ҳама муҳимтараш он аст ки он бо забони модарӣ аст. ин танҳо нишон медиҳад ки ту кори манро қадр мекунӣ. биёед ба навор бармегардем ки ин фарқият дорад. ва дигар ин ки ман мехостам дигар нуқтаро ба шумо гӯям ки вақте ки агар ки шумо донишҷӯ бошед ё ки хатм карда бошед аз лаҳистон, шумо бояд як чизро хеле хуб ба назар гиред ки мутаассифона ҳамон инспекторое ки ҳастанд ба назар он қадар намегиранд. албатта ки на ҳама, балки вале мавридое мешавад ки нагиранд, чунки як аз дӯсти ман супорид ваям ҳамкурси ман аст ва донишгоҳро хатм кард дар ихтисоси ман ва вале мутаассифона онро ба ҷои кораш доданд, яъне қарори онро ба ҷои кораш доданд ва вақте ки ту қарор ба ҷои кор гирифтӣ, ҳамон корти иstiqомати корӣ гирифтӣ, агар ту дигар агар коратро иваз кардӣ 15 рӯз вақт дорӣ то ки кордиҳандаи нав ба ту ан ҳамон иҷозатномаи корро гирад. вале вақте ки ту агар диплом дошта бошӣ ва ба тариқи дипломат супорӣ ва гап зани ки ба ман қарор тие то ки ман хатм карда ин кишвар ҳастам, ва дар ин ҳолат ба ту дигар иҷозатномаи кор лозим намешавад, тариқи автоматӣ аз байн меравад. иҷозатномаи кор work permit and resident permit, яъне инҳо фарқ доранд. яъне ба ту танҳо ҳамон resident permit лозим аст, танҳо корти иstiqомат ва иҷозатномаи кор лозим нест, чунки ту аллакай ҳамон дипломи ҷумҳурии лаҳистонро дорӣ. ва бале дӯсти ман ки он қадар аҳамият надод, мутаассифона вай инспектор ба вай танҳо барои ҷои кораш додааст ва агар ки ҳозир вай ҷои корашро иваз кунад ё ки онро аз ҷои аз кордиҳанда ӯро ронад, ӯ ҳамагӣ 15 рӯз вақт дорад то ки лаҳистонро тарк кунад. вале дар мавриди ман ки ман ба инспектори худ занг задам ва با پشت الکترونی هم میفرستادم از وضعیتی همون عریضه خود میخواستم با خبر شوم و در اون مورد با اون میگفتم که خاطر رسان میکردم که بله من دیپلم دارم و دیپلم من رو خوش میکنم یک بار از نظر گذرانید چون که به من دیگر اجازه‌نامه کار لازم نیست. و این رو هم من اگر که شما در لهستان باشید با شما توصیه میدم که این رو هم خیلی به نظر گیرید چون که وقتی میشود که خطاگی‌ها رخ دهد. و در مورد همون مهاجرت های یا که مهاجران غیر قانونی گیریم، یعنی مهاجران دو نوع میشن، قانونی و غیر قانونی. مهاجر قانونی همون آدمی رو میگن که رفت روی راست به سفارت و ویزا پرسید، صحبت کرد در سفارت، با سفیر در صحبت شد و عموما یعنی حجت های او رو از شهادتنامه تولدش تا به شناسنامه‌اش و تا به مقصدش در لهستان یا که من در اتحاد اروپا دیدن و با او ویزا دادن، گفتن که مرحمت این ویزا و خوش آمدی به کشور ما. مهاجر غیر قانونی آن رو ما میگوییم که به ویزا به حجت های خود را به سفارت پیشنهاد کردن، آمده است به اتحاد اروپا یا اینکه رفته است نمیدونم با طریق مرز بلاروس وارد شده است یا که با دیگر مرزها یا که از طرف با ایتالیا وارد شدن یا که از دیگر طرفها
аз кишварҳои африқоӣ омадан, кишварҳое ки ҷангзада аст ва бале муҳоҷирон маҷбур мешаванд ки бо роҳҳои таги обиву бо ҳар гуна роҳҳо ба ин кишварҳо ворид шаванд, яъне он гуна муҳоҷиронро мо мегӯем муҳоҷирони ғайриқонунӣ ва бо дигар муҳоҷирон ҳастанд ки танҳо тамбаланд, танҳо намехоҳанд сафорат рафтан ва танҳо мехоҳанд кам хел биёем ба марз ва ворид шавем ба кишвар, ки ин кори хуб нест. Яъне умуман нигоҳ кунед, ин ду андеша аст. андешаи хел инсонҳо ин аст ки бояд ки дунё бемарз бошад. хеле ки бо дӯстам ман суҳбат кардам ки вай аз Бангладеш аст ва мо ҳамин гуна баҳсҳо доштем ки чаро ки мо шаҳрвандони кишварҳои гӯё сеюм мо бояд ки виза гирему ба ин кишварҳои гӯё якум ворид шавем. барои мисол ба Олмон, Лаҳистон, Фаронса, Амрико, Австралия, Британияи Кабир мо бояд ки виза гирему ворид шавем, вале вайҳо ба кишварҳои мо бевиза меоянд. барои мисол соли гузашта, агар ки наворои маро тамошо карда иста бошед, дӯсти ман аз Олмон ки ном дорад Ҷейкоб ба Душанбе меҳмонӣ рафт ва аз рӯи қонунҳои кишвари мо вай бе ягон мушкилӣ метавонад то 30 рӯза дар Душанбе зиндагӣ кунад, ё ки 2 ҳафта ё ки 30 рӯз бе ягон гирифтани виза, бе ягон рафтан ба сафорат ё ин ки бе ягон қайди худро гирифтан. танҳо ҳам хел меравӣ мегӯӣ ки ман мехоҳам ки 1 моҳ дар Душанбе ҳамчун меҳмон саёҳат кунам. вале агар ки мо хоҳем ки ба Олмон барои мисол сафар кунем, ба мо лозим аст ки чӣ корҳоеро накунем. равем суғурта омода кунем, равем ҳуҷҷат тайёр кунем, даъватнома гирем, донишгоҳ зораву нола кунем то ки ба мо даъватнома фиристанд, забони олмонӣ омӯзем ё ки инглисӣ омӯзем. авайҳо на забони тоҷикӣ меомӯзанд, на ягон чиз, танҳо мераванд билет мехаранд бо тариқи Somon Air Мюнхен Душанбе ва тамом хушомадӣ ба кишвар. ё ки ҳамин гуна ба Ҳиндустон ҳам мераванд мардум, ҳамин гуна ба Филиппин ҳам мераванд, ба Таиланд ҳам мераванд, ба Малайзия ҳам мераванд, ба Ҳиндустон ҳам мераванд. кишварҳое ки гӯё ба гуфти инҳо кишварҳои сеюм ҳастанд ва албатта ки сатҳи иқтисодиёт паст аст ва барои ҳамин онҳо бевиза мераванд, ки аз як рӯ ин хуб нест. барои мисол агар ки ҳикояҳои зиёдеро шунида бошед ё ки филмҳои ҳиндустониро тамошо карда бошед, барои ба Аврупо рафтан, ба Амрико рафтан, ба Британияи Кабир рафтан, ҳиндустониҳо чӣ корҳоеро намекунанд. албатта ки този гуфта метавонед ки эй Ризо, Ҳиндустон ин қариб миллиард аҳолӣ дорад, барои ҳамин. вале дар асл чаро ки Амрико 320 миллион дорад, дил хо кишваре ки хоҳанд мераванд. албатта ки инҷа андешаҳо гуногун аст. албатта ки ман намегӯям ки дуруст аст инам. боз андеша аст ки як касе ки кишвари мо омад, мо бояд ки вайро тасдиқ кунем, ки аст, чӣ мақсад дорад, чаро меояд, оё дар сурати ҳисобаш маблағ дорад барои зиндагӣ кардан дар он ҷо, чунки мо намехоҳем ягон ҷугиро ба кишвари худ биёрем, онро нону об диҳем. албатта ки бо ҳама эҳтиром, яъне ту кишвари мо ки омадӣ, бояд ки забони моро эҳтиром кунӣ, санъати моро эҳтиром кунӣ, албатта маблағ дошта бошӣ то ки мо туро нону об надиҳем. албатта ки аз ҷиҳати хубиву кӯмак кардан ин дигар мавзӯъ аст, вале дар умум гирем. ва бале яъне сабаб ҳамин буд ки ҳуҷуми Русия ба Украин ва вазъияти байналмилалӣ ва умуман муҳоҷирони ғайриқонуние ки ба Эҷод Аврупо хеле зиёд омаданд ва дар ҳамин соли 2023-24 migrant crisis буд, ё ин ки вазъияти бади муҳоҷирате ки бисёр омаданд мардум ба кишварҳои аврупоӣ. барои ҳамин гирифтани корти иstiqomat хеле душвор шуд ва хусусан дар Лаҳистон. ва дар соли 2022 аз статистикаҳо гирем агар 4 миллиону чанд сад ҳазор дар ҳамин ҷо дар куҷо мегузорам агар ки ёфтам аз Иттиҳоди Аврупо корти иstiqomat доданд ва Лаҳистон кишваре буд ки аз ҳама зиёд корти иstiqomat дод, чунки украиниҳо зиёд ворид шуданд ба хусусан Лаҳистон баъд аз ҳуҷуми Русия ба Украин, чунки ҳаммарз ҳастанд. ва бале яъне ин буданд мавзӯе ки ман мехостам суҳбат кардан. ва дигар мавзӯъ он аст ки бале тавсияи Ризо ба дӯстони онлайне ки дар Лаҳистон зиндагӣ мекунанд ҳамон аст ки вақте ки хоҳед ки корти иstiqomat дошта бошед, аллакай 6 моҳ пеш супоред, чунки дар ҳамон 6 моҳ аллакай корти иstiqomatатон нав омода шавад, вақте агар ки эътибораш тамом шавад. ва ин як дигар ин ки ҳар рӯз неву дар як моҳ ақаллан як бор 2 маротиба ба онҳо паём фиристед ё ин ки занг занед ва пурсед ки чӣ аст вазъияти ҳамон аризаи шумо. ва
дигар ин ки ҳар як боре ки суроғаи худро иваз кардед ба урҷонд хабар расонед ки ҳей ман суроғаи худро иваз кардам. ва агар ки донишҷӯ бошед ҳатман аз хотир набуред ки дипломи хатм кардаи худро ба бале идораи муҳоҷират супоред, то ки онҳо донанд ки ту дар асл диплом хатм кардӣ ва ҳамон сипос ба ҳамон дипломи аврупоият ки ба ту дигар иҷозатномаи кор лозим намешавад, ки ин хеле муҳим аст. Чунки ҳозир бисёр аз ширкатҳо намехоҳанд ки иҷозатномаи кор диҳанд ба муҳоҷирон, чунки маблағ мегирад, вақт мегирад, энерҷӣ мегирад ва бале, яъне агар ту ба ту иҷозатномаи кор лозим набошад, дигар гуфтаам мардак мехрӣ мегардӣ. ва бале ин чизое буданд ки мавзӯе буданд ки ман мехостам суҳбат кардан имрӯз ва умедворам ки шумо лаззат буред аз ин суҳбат ва ягон маълумоте ҳам гирифтед. ва бале дар рӯи миз истодан ва суҳбат кардан ба мисли инсонтар аст.